Ина бародаро, касоне ки Opel Astra G гуфтагӣ буданд, хоб ин як состояние нормальный шай бародаро, номерошам 987 87. Бо бози ман бо як состояние мошина хушрӯ ба навор мегирем бачаҳо, бо хайхтон пурра маълумот мегирем. Оз як салон шабинам. Хоб ина салонаш. Хоб ина хоб ина салони хафош бачаҳо. Хоб ина як ҳозир хафошам мегирем. Хоб ина як хафошам бинен. Номерошам хай навай. Акам як моторшам бигирем як. Чӣ шакл ка? Ай бародаро, солиш 99 май. Газ, бензин задагӣ. Боз хай як бо моторшам мебинем. Газ, бензин аяка. Мотор ҳам як шаш ха. Чанд шаш шуда простое. Наверное. О бародаро, уҷатош чӣ хеле баъд ака қай тонировкааш ҳамаш? Ҳамаш нава. Як сола? Чоруза кардем нава. Ҳамаш. Баъд расходаш чӣ хеле? Газ қати бисёр. Расходаш 100%. Нормально. Проблема нест вообще, мошин ягон ҷош дар ремонт пемон вообще намехӯрад. Капитальный кардем. Ҷои ҳами пулгириш чанд сомай баъд ака? Ҷои пулгириш, охири пулгириш 28. 28 ҳа? Бо номери телефон табуга камонем. 88 88 40 40 860 860 50 50. Хуб бародарон, ҳамин номеро акамай хитон боз қари занг мезанем, қатъи шам суҳбат мешем. Хай бо албатта бо арзон мекунам. Хуб ина бародаро, якта Opel Vectra дига, солаш 95-м, номерошам навай, ҳуҷҷатошам яксола. Хуб ина пешбин дигаш хай камтар шикардагия. Хуб ина як состояние мошина бинем бародаро. Ёна хеле бо переделка шикардагия. Хафушам бинем. Боз ман салон шам мегирам бо. Ина салон пробегиш 235 ҳазор. Хоб ина я дарорам бинем бачаҳо, ягон ҷои задагиам надорад дарош. Хоб газ, бензин яксола ҳуҷҷатай. Хоб ҳозир ман нақшам мебинам. Акай чанд сомай бад? 24 та? Хай бародаро, 24 таш мега, бо савдо мешавад. Хоб 21 та? Ахириш 21 ҳазорай. Ҳамун номеро телефон ҳамоно меша ака? Хай ҳамун номеро телефон шава мемонам бачаҳо, хай бо худтон занг мезанем, қатиш ҳам суҳбат мешавем. Бародаро, якта Opel седан ёфтем, солаш 93 май. Номерошам навай, ҳуҷҷатош чӣ хеле ҳуҷҷат дорад? Як сола ҳуҷҷат дорад. Хоб боз ман як бо як ҳама ҷои мошина хушрӯ ба навор мегирам бачаҳо бо. Ҳам моторшам нав каге мега кам 4 баллон нав. Ҳози бо бубинем. Бубинем агар хафошам бинем. Боз саломшам мегирам. Саломаш. Пробегиш 325 ҳазор бачаҳо. Ай мотор шакаю ки мотор шам Не чикор намекунам. Пули давлат дар ин меоям ба ин кор меравад. Моторш як шаш ая? Як шаш простой. Газ, бензин? Газ, бензин, газ шанавза. Чӣ хеле баъд ҳамин расходаш чанд қа мекардам? Ба амри худо ҳамин 95 боло мекарди газ қатӣ поёни 10 литр газ қатӣ. Хоб, баъд ҳамин ҷои пулгириш чанд сум ака барои? Муомила ин ҷои пулгирӣ 16 сум. 16 та. Хоб, бародар, рӯз ман номеро ака мемонам, бо худтон занг мезанед, қатъи шамсӯҳбат мешем. Хай, бо албатта бо арзон мекунам. Номеро телефон табур ака. 901 81 05 99. Хоб, бародарон, ҳамин номеро акам болои видео дам мешавад, худтон занг мезанем, қатъи шамсӯҳбат мешем. Мошини ҷой ака? Мошини шаҳр. Ҳамин шаҳра? Гипразинда. Ҳамин гипразина. Хай, бародаро, хай, мошин состояниш нама краска шидаги ака? Краскаи пешинаш вишнёвый буд. Ҳозир кабутай, ҳуҷҷатодам кабутай. Хай, бародарон, ҳамин номеро акам болои видео ҳаста, худтон боз занг бизанем. Хоб, ина бародаро, касоне ки BMW гуфтагӣ буданд, BMW тройка на ака? Хоб, BMW тройка, номерошам навай. Хоб, боз ман як салони мошинам мегирам, бачаҳо, бо хай хати акам ҳам суҳбат мешем. Хоб, ина салонаш, бачаҳо, пробегиш 193 ҳазор. Хоб, ина як салони қафошро бинен. Хоб, ака, як Рошан нишон бите. Кондиционер, чорта электро. Як чиша Нишон бите. Не, моторшам як бигирем. Бози бародар, як моторшам мегирем, як ай қафошам як бинем. Хоб, ё баллони газшон қафош на? Хоб, ина як қафош. Хоб, бози бачаҳо, як моторшам мегирем, бо худтон бинем, ки состояниш нормалия. Хоб, ина моторш. Мотори чанда нака? Як гаштан. Газ, бензин гуфти задаги. Бензин, мотор як гашти простой, валватроника нест. Баъд расходаш? Состояниш отлично. Сад мегарда даҳта газ хати. Газ хати садта мегарда. Хоб, ҳуҷҷатош 5 моҳ гуфтӣ дора? 4 моҳи дига, чор июл, август. 4 моҳ дига ҳуҷҷат дора. Хоб, бози бародаро, ман номеро акама мемонам, бо худтон хатиш занг мезанед, хатиш ҳамсӯҳбат мешен. Хоб, ҳамин ҷои пулгириш чанд сай баъд ака? 34 ҳазор. 34 ҳазор, а? Охираш. Охираш. Хоб, номеро табгӯ акамонем. 918. 918. 20. 20. 31. 31. 32. 32. Хоб, бародарон, ҳамин номерои акамай худтон занг мезанен, хатиш ҳамсӯҳбат мешен. Хай, бо албатта бо арзон мекуна. Мошин ҳамин шаҳре ака? Мошин ҳамин шаҳрда гаштагиай. Хоб, ина бародаро, касоне ки нолуно гуфтагӣ буданд, солаш ина 2004-май. Хоб, ин як ай пеш бинен. Раҳбарошам бинен. Боз ман як салоншам манавор мегирам. Лекин номер надорад бачо. Алло. Эй, ту дар куҷоӣ? Хоб, ина салонаш, бачаҳо. Ту дар куҷоӣ мегум? Аками мотор шар бинем. Биё ба ин бозора биё. Хоб, ози бародар, як моторшам мегирем, моторшам бинем. А? Биё ба бозора биё. Моторо ё чандан ака? 1,5. 1,5, а? Газ, бензин? Бензини холӣ. Бензини холӣ. Чӣ хеле баъд расходаш ака? Дари шаҳр да 9 литр мехӯрад. Не, та. Ҳуҷҷатош чӣ хеле баъд ҳуҷҷат дора? Як сола. Як сола документ, а? Хоб, ҷои пулгириш баъд чанд сум ака мера? Ҷои пулгириш 12,5. 12,5 та. Хоб, номеро телефон табгӯ ака. 911 11 19 91. 911. 11 19 91. Хоб, бародарон, ҳамин номеро акам болои видео да мешавад, худтон боз занг мезанед, хатиш ҳамсӯҳбат мешед. Мошин ҳамин шаҳра ака? Мошини шаҳр. Мошин ҳамин шаҳрда гаштагиай. Хай, состояни мошин нормалия. Ягон ҷои хеле задагӣ, пусидагӣ надора? Не, задагӣ надорад. Задагӣ, пусидагӣ. Освежить кардагӣ. Краскаш заводской ё кишидагия? Не, заводской. Заводской, а? Хоб, майли ака, саломат бошӣ. Хоб, ина бародаро, касоне ки опелои хачибе гуфтагӣ буданд, солаш 97 май, яки бензинай, номерошам навай. Ози як состояни мошина бинед, бачаҳо. О, ака зам ча мегирем. Хоб, ин оз як. Оз салон шон мегирем. Хоб, ин салонаш бачаҳо пробегиш 197 ҳазорай. Ҳаё лук дорам. Гуфти бензин ака? Баъд чанд қа мехӯрад? Чӣ хелай? Ин ами Чанд қа мегардам? 7 литр мехӯрад, сад. Сад ҳафта мехӯрад. Як шаш простой анухам? О, як шаш простой трак, модулай. Ҳуҷҷатош чӣ хелай баъд? Ҳуҷҷатош 6 моҳи дига аст. 6 моҳи дига, хоб, ҷои пулгириш чанд сум? Ҷои пулгирим 17 ҳазор. 17 ҳазор. Хоб, номеро телефон табуг ака? Номеро телефон 904 904 ҷош кам шикастия бачо. И краска заводской ша, а? Ай краска заводской, мега бачо. Бобо, ман номеру шамемонум. Бес ҳозир. Чӣ хел 2000 қат. Зечка 2000 мегафона? Зечка 2000 гузари шуд. Ира чанд мега? Ира намедонам. Хоб, ина бачаҳо як бинен, иҷош не ки хестагия ҳамаш. 904 хоб, 904 48 42 54 марка. Хай бародар, ҳамин номеру ака. Ин мошини киҷо боша ака ба? Мошини Фархор. Фархор, а? Хоб, худтон занг мезанем, хати ака ҳам суҳбат мешем. Баъд ҷои сумша гуфти чанд сума? Ҷои шидиш ҳам 17. 17 та. Ҳай майли ака, саломат бош, зангат мезана, хай қайшон ҳам суҳбат ша.